Сини мошинаи синаё ҳадя. Направлениша дига кун. Мирзои кия? Эшони Мирзо дай буд. Эшони Мирзо бахи. О, эшони Мирзо бисёр меҳнати. Нарои ҳамиҷа илтимос. Мешкани ҳамаро охи. Фуро. Гирди ҳамида то. Фуро. Ҳамун нафаре чилбир мекуна, нигоҳ кун, ҳоҷӣ. Жалоб бисёр шудеса. Накуне чилбир. Меҳнати бачаҳо бе чилбира шумо ҳайф мекунед. Ҳадия хита рост ку. Накуне чилбир. 100 бор чилбир қати меброрӣ, бизид бекора. Беҳуда меҳнат накун. О, беҳад. Яке одами хам шавад, а? Калон неста вақте. Нурвон омада инаку. Нурвон омада. Ай, тапучка ай ба худо пас. Завқибек, деҳаи Дашти Марзо. Ин ин пеши мошин дар бикаш парто 600 сомонӣ пулут метиҳад. Завқибек фақат, деҳаи Дашти Марзо. Марай боло аз номи раиси федератсия 1000 сомонӣ пул. Али. Ай бизи ширин анандаши. Айними пеша нигоҳ ку, шутура кашидан канда. Чилбирра бигир, кия ҳам чилбиротона бигир, яки пас аз чилбирбозӣ. Чилбирбозӣ беҳисоб. Да генка ая? Генка меган ира гена. Бығар дамҷо. Генкаи матуро аср хондаги ва аср рафт. Давлат калата пас. Лабай! Сафар сафар бурдуш. Я бача тол мошин фуро. Резвон ба гумбаза. О, гумбаз хатия. Қадими ра онҷо бояд бикан биза. Э, ана бурдуш. Бисёр меҳнати хуб. Марраза гузарондан ку. Не, ҷо бояд қадими Марраза мегузаронӣ аз номи раиси федератсия 1000 сомонӣ пул. Чия онҷа буриш бу канда мекуриш. Гӯш намекунане, я? Чилбир ҳаракат мекунӣ. Ризвон Вой Фридуш! Вой бля! И паскуда ки буд. Вой бля! Бля, задаш галтид. Авари поён намекунӣ. Эй, ана нигоҳ кун. Ризвона бля. Мабучо паҳлавон деҳаи Сарой. Бо аспи Ҳоҷи Мақсуд, асп бо номи Вулкан. Эй, хуш ба ҳолат. Ай бля! Ҳама 1000 сомон. Сомон бигирад, Резвон 2000 сомон мегирад. Иҷа биё, Резвон, пеши ма биё. Бисёр меҳнатҳои хуб. Анами паҳлавон маълум аст, ки паҳлавон аст. Ягон човандоз ин қадар намебарад. Мана аз номи анами Сарабек, шаҳри Роғун, деҳаи Пору, якта ҳадия. Ҳоли ҳадияҳо калонай, қафоҳай. Я ҳаракат кун. Барои ҳама 1000 сомон, барои Резвон 2000 сомон. Ай, зур омада, кай буд. Ғалтиди, ки буд? Бизи ширин шид, на буз ширин шидеса. Нурвона. Нурвона. Гарданданаш. Ой, лаҷим шавурадем. Ғалти. Ғалти. Нам бураншикан яхши съёмка кунем. Паҳлавон бисёр меҳнати хуб. Нурвон. Бисёр меҳнати хуб. Қанта зан Нурвон човандоз. Мана ҳозир ҳавори поён рафтагӣ, ноҳияи Файзобод, деҳаи Орифон, Бачабек паҳлавон бо аспи ноҳияи Файзобод, деҳаи Орифон, аспи Умарали Камандиев, асп бо номи чӣ ном дошта бошам, аспа як бор ном шавад. Аз ки буд? Қашқай. Ҳаракат мекунем барои боло. Аз номи раиси федератсияи бузкашӣ ноҳияи Файзобод 1000 сомонӣ пул. Ҳама 1000 сомонӣ пул бигирад, Резвон 2000 сомон пул мегирад. Ҳаракат кун. Вой, ина Муҳаммад ма. Бача Шариф Муҳаммад аст. Биза, биза, Муҳаммад ҳайку. Муҳаммад паҳлавони деҳаи Муминобод. Бе чилбир мекаша анаи Муҳаммад, қанша зана. Ҳоли ман мегум, аз тарафи федератсия якта ифтихорномаш метиҳам. Я медал. Я yoldamış ne бача Шариф зиндаи? Дар куҷои Шариф? Ки куҷо вардан шади? Ҳолиам биза ҳамва. Барои боло аз номи федератсияи бузкашӣ пойгоҳи Равон, ноҳияи Файзобод, 1000 сомонӣ пул. Ай, автогар кардин, шуршид. Маъруфа, Маъруфа. Мекунем боз дар дасти Маъруфу паҳлавони Била деҳаи чилбурш кард кардми. Чилбурш кард. Ки буд бар? Баргиш кард, чилбур кард. Ра. Гардонда мегзаронем. Ра. Гардонда мегзаронем. Чӣ метайм ёхи? Ҳозиам да ҳамвай буд. Маъруфулло дар аспи бобои Ҳоҷи Абдуманон бошад. Ғалти буд. Боло бекор. Гардонда. Эй, сияҳча зура. И сияҳча бисёр зура. Вой, била. Ҳоҷӣ, пештар ҳаракат ки чӣ гап шуд, ҳеҷ нафаҳмидам, ҳоҷӣ, охир. Э, миёй, Нурвон, Нурвон миён. Чилбиракта печон, фақат чилбири дасти ҳисоб. Биз охирулло биза намегирӣ, ана ҳамо 1000 сомона мегирӣ, бизда чақа намешӣ. Охирулло 1000 сомонӣ пул. Ғалти. Чилбирак дорӣ, печон. Ғалти. Боз бекор ҳавори поён ай мекунӣ, солинта мегирӣ. Чилбиротуна печоне, мардум. Резвон чилбирона печоне, чилбир иҷозат шид. Натунист, нашида гуфт. Ай зур омада. Мара бала бекор ҳавори поён ай мекунӣ. Мара бала бекор ҳавори поён ай мекунӣ. Аз зимин бурдои сай биза қадмия. Фирӯз буд? Бе, бур малади. Ҳалол анаму човандоз. Боз бекор! Боз бекор! Ҳама ҷамъ шен. Бовари майдон. Ҳаракат ки биравҷа эълоно такун. Боз бекор! Ноя Файзобод деҳаи Обшоро Фирӯз паҳлавон бо аспи падараш, бо аспи бобои Ҳоҷи Нарзулло асп бо номи номуси Обшорон ҳалол кард. Ҳок пеши Ҳоҷи Абҷабоб ражноста мегирӣ. Боз бекор эълона гӯш кунем. Олган мешаванд. Пеш биё, пеш биё. 10 сом роӣ ки 10 сом. 10 сом роӣ ки ҳоҷӣ. Биёре бача. 10 сом бите. Аю кисай дурузу. Емас. Ана бигир. Эй палбон. Эй рақос, эй ошсава. Ма бикеша. Ир ана ҷура. Ирам ба худаш кайф мекарда. Қанта биза. Ана дига чомани биза, иса нигоҳ кун. Мамликат қаландар чизар кун дига бо боз дар замин, боз дар замин. Бисёр меҳнати хуб. Ризвон ай ба гумбаз. Инсон набошун. Бе, бобо канда эй ай. Бобо чо Я дастгириш кунем. Мерора гузар. Рафт, гузашт, фарқ кун. Гузашт, инсон. Қадми қабидаеш. Ой, била сари азда. Боз ҳалолай, ҳада наша. Ҳада наша, эй ҳа бача. Боз ҳалолай мо тамошо дорем. Ман ҳозир охирбоз буд 1000 сомонӣ пул буд. Эълон ҳамин хел буд ки биза чақа намешем 1000 сомонӣ пул буд. Ноя Файзобод деҳаи Заркамар. Бобоҷон паҳлавон бо аспи Ноя Файзобод деҳаи Заркамар. Аспи раиси Файзалӣ асп бо номи Камоли Сиёҳ. Ном ба номи бобо паҳлавони Бобо! Заркамар. Э бобо! Бобо! Э бобо! Хуш омадем. Ягон камбудиё боша ай тарафи мо бахшиш. Э бача, э бача, ҳамин бача боби Файзалӣ. Бачаи раис Файзалӣ.